ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ҳамватанон, бародарони, хоҳарони ғариб, мо ҳам ки дар ғарибӣ ҳастем, фикр кардем ки як маслиҳати хубе барои ҳамватанони худмон битиҳем. Як маслиҳати муфид аст, ки сода аст, ки дар ҳама ҷои маълум аст. Дар худмон табибо бисёр истифода мебаранд. Барои пешгирии ҳамин коронавирус мехостем як саҳми худро гузорем. пеш аз ҳама гуфтанем, ки барое ки агар одам ба ҳамин касал гирифтор шуд, пеш аз ҳама бояд ҷои хоби алоҳида дошта бошад. Агар надошта бошам, ҳеҷи гап не. Одаме ки ҳамин назорат мебарад ба ҳамин касалӣ, якум бояд ки дастошо ба собун бушӯя, антисептик карда, ниқоб каша, кае ки дуромад буромад табақ қошиқи ҳамона алоҳида кунад. Якта. пеш аз ҳамин бояд ки мо барои пешгирии ҳамин як се намуд тавобат ҳаст, ки ҳаминҳоро бояд ки ҳатмӣ иҷро кунем. се-чор намуд ки ҳаминҳоро истифода кардагиан тавобат ёфтагиранд иншоаллоҳ. Якум мо як камтар намак оби ҷӯш қатъи якҷоя карда даҳону бунира ғарғара мекунем. Ғарғара карда 3 маротиба 1 дақиқаи дар ҳалқнон. Чӣ хеле ки таҳорат вузӯ мекунем. Дар як рӯз 3-4 маротиба бикунем мешавад. Дуюм, як чеснока гирифта дар даҳон, дар зери дандон як дандонаи чеснока монда, оби ҳамон оста оста ба дандон ҷиқида макида 1 соат давом метиҳем. Инам як рӯзда 3 бор 2 бор бикунем мешавад. Бисёр хуб аст. Баъд аз ин мо як қошуқ лимона гирифта қатъи як қошуқ ва асал якҷоя карда бо оби ҷӯшомадагӣ мехӯрем. Мешавад ки ба алодагиам инҳоро истеъмол кардан. Фоидашон иншоаллоҳ бисёр калон аст. Қариб 90%, 100%. Баъд аз ин мо метавонем дар вақти ҳамин фаҳмидани ҳамин эҳсос кардани ҳамин касалӣ бо як каструлда ова гирифта ҷӯшонда як қошуқча, як ним литр овқатӣ, як қошуқча сода яъни хӯрдани пишовой меган, ҳамина мепартоем дара бо сачоқ ё ки бо ягон латта болошо пӯшонда ҳамон ҳавои ҳавай нафас мекашем. Бо бинии даҳон чуқур чуқур нафас мекашем то камтар хунук шидан шавад. То хунук шидан шуда масалан гарм истифода мекунем. ҳамина иншоаллоҳ ҳамин касалӣ мо наҷот меёбем. ҳамин маслиҳатҳоро одамое ки истифода кардагиан ҳамина аз ҳамин наҷот ёфтагиан, ба ҳамон хотир мо ҳамина пешкаши шумо кардагием. Таҷриба шидагиед дар масалан дар Аврупо бачае ки тоҷико, афғоно, дигаро ҳамин кора кардагианд. Баъд аз ин температура агар баланд шид, метавонем ки парацетамол масалан 38 дараҷа шид, парацетамол ҳатман дар хона бояд дошта бошем. ҳамин парацетамола истифода мекунем. Дар хона бояд бошад дар вақти баланд шидани ҳарорат. Агар ҳарорат баланд шавад, одам ба ҳалокат расиданаш мумкин аст. Ба ҳамин хотир бояд парацетамол бошад. Канали мо нав аст. Ба ҳамин канал обуна шавед бародаро. Иншоаллоҳ мо ҳар чизои муфид барои мардам, барои ҳамватанони ғариб пешкаш мекунем. Чӣ камбудие бошад мебахшед. Дар зери навор фикрҳои худро гузоред, нависед. мо ба шумо ҷавоб мегӯем. Лайка фаромӯш накунед. Ба канал обуна шавед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. То навори оянда.